Mehrob Production. Dushanbe Production. Best Rap Stars Records. Хасаша охирам бунум тамашнави дарепа ма китоби саната дира борадар метам ташука дивама гуфтам ба хости хадаш набад умара дӯст медоштак маҷбураш када нобуд соло гузашт агар байнав омада хабарот вақти қадима бадана да чӣ коро кадай ҳаром ирӯз нафош мекунам ҷои истиқомата ти шикасти қомат ма мара мешканам комата қадима баданашта корашду зандагӣ бад мефаҳмам норасоии шароити зиндагӣ бад ҳар бегада гардиши нагорни интизор будам дер мекачи надар кади мегуфта кор будам ланат ба ман набад суме равум то ҷои кораш парени мошиндораш нева ман мекадам бораш айтанка то нагорни вало пиёдам мерафтам ай кор бароя уроз пеши ман миям мегуфтам садарегои фикрай ма ҳамаш хато бидай да ишқи тисинат шоҳ негадо бидай бад нафаҳмидам да пеши дугонаи сабринат мегуфтай дар корум нестай дида ҳайсинат сабаби хандао то красовкай кандагим буд ёки сабаби рафтанит бидай кисаи бепулум ё ман хишрӯ набудум қади парени дугонат ай ма изо мекашидиву мекади баҳона ма ирӯз пош мекунум мефурӯшум тик дира шаводих кардани болои мости текстила пеши нагорниды бари адел дай кӯчашон дирах мешавад тарафи дасти рост дай хонашон хаб кунам ёки бугум номери дарвозата мардами нагорниды бихезона овозата номери 12 ранги дарвоза кабутай чизе ки шидак нашидак ҳамаш айби тува шутай се сол хушбахт будӣ ту се сол бадбахт будама се сол механдидӣ ту се сол карах будама се сол раҳи нагорниды то нахурдаш кардам маҷнуни да кома буд ба ёди ту зиндаш кардам ма дар раҳи файзобод мекофтам дастаи гилма адир ба адир мегаштам биёвум соҳиби дилма ма нафаҳмидам то ҳол рафтани ӯра сабабша гили ма омӯхта шид намепартоя сабадша гиле ки ба оби чашми ма шукуфта калон шид кадом балаболе да боғи ма боғбон шид ма ҳаму камбағале тада нарасидастам ма ҳаму маҷнуне ки камбағалӣ шикастам дар рӯзи зод рӯзи ту ай кентон сунҷам кардам ма ҳамуе ки дар рӯзи зод рӯзат қатъи ҷанг кардам ки натонистам хара мишкаи 400 сумара дар рӯзи дераждени сучка шикасти ту мара бало ба пасти дар дод бало